دو автомобили сабукрав ва боркаш дода шуд. Яъне яке барои ҳамон таҷҳизотҳое ки сейсмикӣ дар манотиқи ҷумҳурӣ васл карда мешавад истифода бурда мешавад. Дигари вай озмоишгоҳи сайёр, яъне таҷҳизотҳои барои санҷиши сифат дар дохили ҳамин автомобил васл карда мешавад ва дар вақти санҷиши ин биноҳои сохташуда ва ё ин ки сохташаванда ташхис гузарондан ва санҷиши сифати онҳо истифода бурда мешаванд. بله و خب استاد میرکوف ما گفتیم که خادم کلان علمی لابراتوریای خوب کندنی های فایده‌ناک هستند. کندنی های فایده‌ناک تاجیکستان شنونده های خوب همون زیادتر از فن جغرافیا میدونن که خیلی کندنی های فایده‌ناک زیاد داره. تاجیکستان ذخیره های خیلی بزرگ رو هم داره است. این کندنی ها از سالهای سابق اتحاد شوروی آموخته میشدن و امروز چی؟ باید قید کرد که інститут геология як самти омӯзиши канданои фоиданок лабораторияи канданои фоиданок ки ба омӯзиши канданои фоиданок машғул аст ва баъди барҳам хӯрдани иттиҳоди шӯравӣ ҳамаи таҷҳизотҳои лаборатория аз кор баромаданд ва аз соли 2016 аз тарафи кормандони институти геология ин таҷҳизотҳои лабораторияи канданои фоиданок аз нав барқарор гардиданд ва имрӯз бошад мо аз ин таҷҳизотҳо истифода бурда истодаем ва бо ин таҷҳизотҳо дар солҳои охир ба бисёр маълумотҳои нав оид дар самти дар соҳаи геология, дар соҳаи омӯзиш канданои фоиданок ва хусусан дар соҳаи минералогия дар солҳои охир ноил шудем.